Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Суроб ҳастам дар хизмати шумо. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аст, тамошо кунед, бовар дорум ҳаматонда маъқул мешавад. Агар барои мошини шуморо чехол дар кор бошад, ҳатман ба магазини Автолайф биё. Ҳама намуди чехолҳо ҳаст, аксессуари мошино, монитор, дигар чизо дар магазини Автолайф шумо метавонед дарёфт кунед. Номрои ман дар рӯи экран аст, WhatsApp дорем. Нашои чехол, аксессуари магазин дар WhatsApp муроҷиат кунед. Ва он нафарое мехоҳанд ба граница рафта биёянд, документҳояшон проблема доранд, намедонанд ба кӣ муроҷиат кунед. Ман ба шумо тавсия метавам, акаи Ҷурабека мошинош мошинои замонавӣ аст, шуморо ба граница бурда меорад. Айни ҳол худтон медонед, бародарҷон, ки чӣ хеле вазъият дар муҳоҷират, чӣ хел одамое ки документ надоранд проблема мекунанд. Ба ҳамн хотир шумо метавонед бирем ба граница биёед, ҳамин акаи Ҷурабек кӯмак ча мерасонад. Нархош арзон аст, номрош дар рӯи экран аст, метавонед занг бизанед, бо барои шумо бештар маълумот метавад ва одам бо варинок аст. Саломат бошед. Camry 2 бародаро 2008 солай, объёмаш 2.5. Ина як тамошо мекунем. На састани балонош. Маҳкама? Чӣ тамом шуд? Салонош. И вагон аю? Не, гаштагӣ? Америка. Краска шамсоза ягон ҷо задагӣ хиркадагӣ надорад. Ақибош. Чорта электропакет, коробкаш автоматай, мултирул, монитор. Салонаш зур, тозаак. 404 02 02 89. 100 чанд та гуфтиша? 107 бо муомилаш мекунем. 107 мега ака бо муомила баша, ина марават занг занед, чахчах кунем. BMW бародаро 2011 сол, объёмаш 3. Дарани бозор. Як тамошо мекунем. Хоб 2011 сол вагонай. Хоб 5 дана 2000 номрош. Электропакет, кожаный салон. Мультирул ду тарафа дора, коробкаш автоматай, монитор. Старт стоп дора, старт стоп. Люк ҳамаш 100%. Чанд тафта сирака? Ина 180 та муомила дорад. 180 ҳазор бо муомила мешаванд. Номро ҳамун 5 дана 10 ҳазор ҳамун. Ина марамат занг занед, чахчах кунед. Бо муомила мешавад. Мерседес бародаро 95 сол 1.8 5 моҳ ҳуҷҷат гуфтем ака? 6 моҳ. 95 сола. Ина як тамошо мекунем. Газ, бензин ай. Газ евро 4 задагӣ аша. На агар хибошам бинен. Дарош ручной, коробкаш автомат. Чанд тафтес шо? 45 ҳазор мега бо муомила мешава. Номро табгу? 202 19 96 96. Намарамат занг бизанед, чахчах кунед. Марамат Toyota Ipsum бародаро, соли 2009. Объем мотор 2.4. Вагон ё гаштаги хеле вагон. Уҷа дорам? Аз тамошка кагия, ё? Мақсадам касе мехарад, номуштар аз тамошка мекунад. Хоб, ина салон. Ина мея коробкаш. Коробка автомат. Монитор. Хоб, салон. Ҳафт каса, ай? Ай, ҳафт сидем дора. Ира чанд гуфтес ака? Хуб, 95 ҳазор сомонӣ бо савдо дора. Инаш Toyota Mark Zio, иш солаш 8 ё 9? Солаш 7, объемаш 2.4, ишам вагон, ишам ҳам якай. Кадомиш маъқул мешавад, номерош мемонем, занг мезанем, хай бо барои шуморо бештар маълумот метавад. Ина обшивкаҳои ҷош маълуш нест, ҷаш сиёҳ. Автомат. Хуб. Салон тоза. Объемаш 2.4. Чанд гуфтес акайра? Хуб, ишам 95 ҳазор сомонӣ. Кадомиш маъқул мешавад, номерои ака ҳастай 550 01 09 00. Ваз 21 07 бародаро, 2002 солай инжекторай, як тамошо мекунем. 4 диска, тонировка, шинондагиай. Салонаш. Полный шинондагиаша. Молодежный. Ама интур сенсор не, сурати мошин шаста. И прибороша сенсор не кадаги ака? 25 та гуфтиш, а? Нора тамеги ака? 901 4 89. Ина марамат занг зана када, о қатиш чахчах кунем. Opel Zafira бародаро, 99 сол, объемаш 1616. Як тамошо мекунем. Салонаш боз як. Заводской краска, ягон ҷо задагӣ хиркадагӣ надора. Дар ахибш ручной. Дута сидени дополнительный ҳам дора. Пешош электропакетай, коробкаш механик, бе кондиционер. 55 تا мега ака, бо муомила мешава. 55 та гуфтем ака. Номро та бор дига бугу ака, бахшиш. 933 34 94 38. Ина марамат занг бизанем, чахчах кунем. Фақат сум вариант ялиш? Имкон қадар ҳамин сум. Сум боша нақстара. Ина марамат занг бизанем. На Мерседес сечка бародаро, 98 сол, объемаш 2. Асасани балош. Тонировкаш чанд хайд гака? Тонировкаш я соло. Тонировкаш солона буда. Қибошам бинен. Коробкаш механикай. Салонаш. Чанд ҳафта сиёзира? 57. 57. Номро табгу. Номро тагавза. 985 47 09 67 09 67. Ина маромад занг бизанед, бо муомила мешавад. Хундаи бародаро 2011 сол, объемаш 1.6. Вагон ая ка? Электропакет. Вагон ай бародаро, 4 та электропакет ай, мултирул, коробка автомат, монитор дора. Нӯҳсаду ҳаждаҳ 99 09 94 3 0 4 8 78. Чанд ҳафта сирака? 100 та мега ака, бо муомила мешава. Ина мараванд занг бизанен, чахчах кунед.